ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. Номи ман Шаҳром. Имрӯз мо қарор дорем дар территорияи Истиқлол. Ина дӯстони гироми, беморхонаи Истиқлол, бозори Султони Кабир, камтар болотар мерай цирк мешавад, айса болотар мерай 46 микрорайон. ҳавли имрӯза бародаро о ана мияй шурӯъ мекунем. ина бародаро сари раҳай ҳавлиро шурӯъ мекунем. набора ҳатман то охира тамошо кунед. дар охири набор нархи хонаро мегӯем. 1,6 сотиқ замин мебошад, 3 дар хона дорад. айни ҳол таъминоташ рафтест. марҳамат, аз якум хона шурӯъ мекунем. дар ин бино 2 дар хона мебошад, якум ҳуҷра, ва дуюм ҳуҷра. масоҳати ҳуҷраҳош калонанд ва таъмири хуб доранд. мегузарем ба дуюм бино ва сеюм ҳуҷра. айни ҳол таъминоти хона рафтест, лекин қайд мекунем ки соҳиби хона ҳавлия ремонт карда баъд месупоранд. яъне ҳамин ҳуҷра, ванна, туалет ва кухнӣ ки мо камтар пас нишон медиҳем, буд карда баъд месупоранд. дӯстони гиромӣ, инҷо ванна ва туалет мебошад, айни ҳол ремонташ рафтест. дӯстони гиромӣ, кухнӣ дар подвал мебошад, ремонти кухниам рафтест ва чӣ хеле ки гуфтем, ҳама ҷоя ремонт карда баъд месупоранд. маълумоти хонаро такрор мекунем. 1,6 сотиқ замин, 3 дар хона, ҳоҷатхона, ванна алоҳида дар берун мебошад. айни ҳол таъминот рафтест. ҷойгир аст рӯ па рӯи беморхонаи Истиқлол. дар наздикиш мактаб, садик, магазино, бозори Султони Кабир ва худи беморхонаи Истиқлол. аз як тараф камтар болотар равен цирк мешавад, аз дигар тараф болотар равен 46 микрорайон мешавад. хулос ҷош ҷои бениҳоят хубай, свет, об ва документош 100% мебошанд. нархаш 410 000 сомонӣ, 36 215 доллар ва 2 миллиону 660 000 рубли русӣ бо савдоам дорад бародаро. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай. марҳамат, занг занед. рақамҳои 77 007 0495 ватсап дорад. марҳамат дӯстони гиромӣ, ҳавлии уютнияй сари роҳай, детский площадка ҳаст дар наздаш, ҳама чӣ дар наздаш ҳаст, ягон проблемаам надорад. мо боша хайру хуш мекунем дӯстони гиромӣ. то боздид, барори кори шумода худо нигаҳбон боша.